Федерасияи карате Киокушинкаи Тоҷикистон дар соли 2024 нақшаеро рӯи даст гирифтааст, ки мутобиқ ба он соли ҷорӣ дар кишвар як қатор мусобиқаҳои байналмилалиро роҳандозӣ намояд, то касбияти варзишгаронро баланд бардошта, онҳоро ба сабқатҳои ҷаҳонӣ бештар омода созад. бо мақсади амалишавии ин ҳадаф дар бинои театри давлатӣ Академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ мусобиқаи кушоди Тоҷикистон оид ба карате Киокушинкай баргузор гардид. дар баробари каратечиёни тоҷик ҳамзамон аз кишварҳои Узбекистону Ҳиндустон варзишгарон ширкат доштанд. Кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар баргузории ин мусобиқа ба мураббиёну дастандаркорон кӯмак расониданд. бештар аз 60 варзишгар аз синни 10-11 то 16-17 сола ҳунару маҳорати худро нишон доданд. дар расми ифтитоҳи мусобиқа ҳам гуфта шуд, ки даъвати каратечиёни хориҷ ба мусобиқаҳои дохилӣ аз ҳама ҷиҳат метавонад бар раванди хубозмоиҳо ва рақобатпазир будани мусобиқа таъсири бузург расонад. албатта имрӯз федератсияҳои варзишии кишвар масъулияти бузурги пешбурдии соҳаро бар дӯш доранд. дар сурати амалӣ гардидани нақшаҳои мушаххас метавон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид. аз оғози соли 2024 аллакай ин дуюмин мусобиқаи байналмилалӣ баргузор мегардад, ки ин ҳама мақсади мо барои он ҳаст, ки таҷрибаи варзишгарони мо бисёртар шавад ва мо дар мусобиқаҳои чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионати Осиё иштирок кунам ва ҷоизаҳои ифтихориро гирам. мо имрӯз намояндагии худро дар ҳама минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дорем ва аз ҳар як даста варзишгарони қавии худро дорам. аз ҳамин хотир вақте ки мо мусобиқа баргузор мекунем, рақобатҳо хеле хуб баргузор мегардад. аз рӯи 17 вазн иштирокчиён барои касби медалҳо ва соҳиб шудани камарбанд талошу нерӯсанҷӣ намуданд. чун гунае ки иттилоъ гирифтем, имсол мураббиёни тоҷик талош доранд як ҳайати мукаммалро миёни наврасон ба чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон сафарбар кунанд. аз ҳамин хотир ҳар як мусобиқае ки доир мешавад, нафарони арзанда интихобу ба тамринҳои дастаҷамӣ фаро гирифта мешаванд. рустам исломов баъд аз як муддати танаффус дубора ба мусобиқаҳо баргашт, ки ҳунараш имрӯз хеле хуб буд. Потому что каждый раз соперники становятся сильнее и сильнее. И я должен серьезно заниматься, чтобы меня никто не победил. То каждый раз после соревнований мои соперники тренируются и становятся более сильнее. А если я не буду заниматься, буду отдыхать, то меня эти соперники, которые я побеждал их раньше, выиграют сейчас, в будущем. Но сейчас вот первое мое соревнование в 2024 году. Я собираюсь выиграть первое место. Сейчас у меня 2 боя. Один бой остался, а первый бой я своего соперника сломал. У него был синий пояс, он был очень сильным. Я не занимался 8 месяцев, потому что соперников не было, чтобы там тренироваться, и спарринг не было с кем делать. Я хочу, чтобы сегодня я взял первое место, выиграл своих соперников, получил титул, медаль, кубок. барои бисёр аз наврасон ки токунун дар мусобиқаҳои бузург ҳунар наозмуданд,
беҳтарин фурсат ба миён омад то бо варзишгарони хориҷ нерӯсанҷӣ кунанд. Падару модарони зиёд ҳам фарзандони худро дастгирӣ мекарданд. каратечони ӯзбекистон воқеан аз лиҳози иҷрои зарбаҳо ва техникаи баланд бисёр хуб буданд, аммо намояндагони ин кишвар аз ҳунари волои варзишгарони мо низ ҳарф зад. У нас очень понравился Таджикистан. У нас Узбекистан и Таджикистан очень дружные народы. И ваша традиция, ваш город понравился нам, ваша еда очень вкусная, как говорят. Ваши спортсмены очень отличные и очень сильные, крепкие. Я неоднократно раз видел Таджикистан, чемпионат мира, чемпионат Азии. Они всегда получили первое, второе, третье место. Ну, в прошлом раз в ноябре тоже Алматы я видел Таджикистан. И получил они сильные бойцы, показывали достойный результат. И очень сильные бойцы Таджикистана тоже. У нас 11 бойцов участвовали, сейчас 5 бойцов в финале сейчас дерутся. И турнир очень высокий уровень проводится. И хорошие здесь соперники, они в Узбекистане против Таджикистана, сейчас в финале видеться будет. нерӯсанҷиҳо хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. ҳар кадом аз иштирокчиён кӯшиш мекарданд ки бо нишон додани касбияти баланд ба финал роҳ ёбанд, аммо ин мусобиқа аз мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ фарқ дошт, зеро рақибон таҷрибаи бештари мусобиқаҳои байналмилалиро доштанд. рақобатҳо хеле қавӣ гузашта истоданд ва мураббиён талош доранд ки дастпарваронашон натиҷаҳои хуб ба даст биёранд ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар шаванд. мо боварӣ дорем ки аз мусобиқаи имрӯза варзишгарони беҳтаринро пайдо кунем ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кунем. шаҳром худододов иштирокчии хурдтарини ин мусобиқа ба шумор мерафт, аммо ҳунару техникаи баланди ӯ ҳамаро дар ҳайрат гузошт. ӯ дар вазни худ ба касе аз рақибонаш фурсат надод ва мақоми аввалро ишғол кард. шаҳром дар мусобиқаҳои қаблӣ низ ҷойҳои ифтихориро соҳиб шуда буд. مشقای ما و مسابقه قدیم علیمم مقصود سینا خیلی خوب بود و ما تیرگی دیدیم و این چمپیونات من جای اول رو گرفتم. در سال 2024 من شد که دو بار جای اول رو گرفتم. من خیلی خوش هستم و مقصدی من در چمپیونات آسیا و میره جای اول رو گیرم، نه که برای آنکه این جای اول رو گیرم خیلی مهنت کشم. аксар наврасон зиёд мехостанд ки имрӯз рӯи майдон бароянд, аммо дар низомнома вазнҳои зиёд ҷой дода нашуда буданд. من هم در این نمود ورزش مشق کنم. امروز در وزن من رقیب نبود. من امروز به تماشای مسابقه آمدم و در پیش مسابقه بسیار از من میخوایم که جای اول اشغال نمویم. намояндаи ҳиндустон низ
фикру назари худро дар бораи мусобиқа ва умуман Тоҷикистон баён дошт. Good afternoon, everyone. I am from India. Myself, Ranbir Singh. салом ба ҳама. ман аз ҳиндустон ҳастам ва кишвари худро дар тоҷикистон муаррифӣ мекунам. 13 соли охир дар тоҷикистон зиндагӣ мекунам ва кӯдаконам албатта ки назди мураббиёни тоҷик тамрин мекунанд. мураббиёни инҷо хеле хуб ҳастанд ва моро ҳама вақт чун дӯсту бародар дастгирӣ мекунанд. хулас ки тоҷикистонро дӯст медорам ва як суханам барои кишвари шумо ин Тоҷикистон ба пеш аст. So one Slova for Tajikistan, Tajikistan ba pesh. So India or миёни кишварҳои ҳиндустону тоҷикистон риштаи дӯстӣ мустаҳкам аст ва умедворам ки инчунин муносибатон на як солу ду сол балки ҷовидона хоҳад буд. ташаккур ки ин нави каратеро ташкил кардед. кӯдакони ман ҳамчунин дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон ширкат доранд. ин бароям писанд аст ва мехоҳам ки кӯдаконам низ қаҳрамон аз Тоҷикистон бошанд. хулас ки як фарзандам Ҳиндустонро муаррифӣ намуда, фарзанди дигарам аз номи Тоҷикистон баромад мекунад. ин иқдоми хуб аст ва ман барои Федератсияи каратеи Тоҷикистон изҳори ташаккурӣ мекунам. раҳмат ба касоне ки чорабиниро ташкил карданд ва варзишгаронро қадрдонӣ менамоянд. мо аз ин хушнудем, зеро ҳарчанд ҳинду ҳам бошем ба мисоли тоҷикон ҳастем. ташаккури зиёд ба шумо. look like a Tajik, not like a Hindu, like a Tajik. So thank you so much. Thank you so much. вақте ки дар ин мусобиқа варзишгарон аз кишварҳои хориҷ иштирок мекунанд, маълум аст ки ҳамон нафаре ғолиб мешавад ки омодагиҳояш дар сатҳи даркорӣ бошад, чӣ гунае ки Муҳаммад мегӯяд. رقابت فینالی من خیلی دشوار بود چون که رقیبی من نصرالله اصلا بیرون از تاجیکستان در مسابقه های بیرون از تاجیکستان اشتراک کرده است و تجربه خوب دارد و هم تجربه خوب دارد و من هم در مسابقه های بیرون از کشور اشتراک کردم و از همان سبب که من توانستم در نزد خود مقصد خوب گذارم توانستم که او را شکست داده امروز سزاوار جای اول بگردم. رقابت ها امروز خیلی دشوار بودن. ما هر آدمی که خوب مشق ورزی کرد توانست به فینال برآمده توانست که به مقصد خودش رسد. به نزدیکی مسابقه بین‌المللی بود و من در آنجا هم توانستم سزاوار جای اول گردم. این دومین مدال من در آغاز سال می باشد و میخواهم در همین سال 2024 نتیجه های خوب را به دست آورده حساب مدال های خود را زیاد کنم. федератсияи карате Киокушинкай ҳанӯз аз рӯзҳои аввали истиқлолияти давлатӣ корро оғоз намуда дар тӯли солҳои фаъолият ба як қатор дастовардҳо ноил гардидааст. ҳамакунун бо роҳандозии мусобиқаҳои байналмилалӣ барои рушди ин ришта заминаи мустаҳкам мегузоранд. рақобатҳои ниҳоӣ хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. дар миёни варзишгарони 14-15 сола Наҷибулло Худойназаров аз Тоҷикистон дар вазни 50 килограмм бо ҳарифаш аз Ӯзбекистон ба майдон баромад ки яке аз дидорҳои ҷолиби ин мусобиқа ба ҳисоб мерафт. ҳарчанд дар дақиқаҳои асосӣ ғолиб муайян нашуд, вале дар дақиқаҳои иловагӣ бо қарори якдилонаи доварон фаъолии Наҷибуллоро ба назар гирифта ӯро ғолиб донистанд. من مینداری خودم را با استادان سید احمد رحمانزاده میرسانم که مرا به این مسابقه تیار کرد. مصلحت‌های آن بود که من در فینال اشتراک کرده و حریف من از ازبکستان بود. آن را در دقیقه‌های لواگی توانستم شکست دهم.
акнун мақсади асосии ман ин аст ки медалҳои мусобиқаҳои байналмилалиро ба даст орам. барои ин мо бояд меҳнати бисёр кунем ва тайёриҳои ҷиддӣ бинем. ما بسیار شادیم که این خیلی مسابقه‌های بین‌المللی در وطن ما برگزار می‌گردد و ما در میدان خودمان اشتراک ورزیده سزاوار جای نمایان می‌گردیم و به مسابقه‌های بین‌المللی آماده می‌گردیم. من امروز در وزن 65 کیلو برآمد کردم. همه رقیبانم را شکست دادم و سزاوار جای اول گشتم. اکنون بعد از این مسابقه تیاری می‌بینیم که با مربیانمان با مسابقه‌های جهانی رفته اشتراک ورزیم و سزاوار جای اول گشته نام تاجیکستان را در سر بلند برداریم. چون میدونم بعد از هر مسابقه بهترین ها قدرشناسی میشوند، امروز از جانب دستاندرکاران به غالبان زینه اول کمربند قهرمانی سپاریده شد که این اقدام آنها را روح بلند نموده باز برای فتح قله‌های بلند تلاش می‌ورزند. چون میدونیم از همه مهم انتخاب چهره‌های نو به مسابقه‌های بیرون از کشور میباشد که ما باور داریم مربیان سر این مسئله کار میکنند و نتیجه ارزنده را از مسابقه‌های بین‌المللی به دست می‌آورند. در جنبست از حساب نتایج عمومی ورزشکاران تاجیک مقام اول را اشغال نمودند. ازبکستان جای دوم و هندوستان در مقام سوم دسته‌بندی قرار گرفت. چگونه ای که در بالا گفته شد، الکی از آغاز سال 2024 بار دوم است که دعوت ورزشکاران خارج به مسابقه‌های ما صورت می‌گیرد. همکنون تمام نقشه و آمادگی‌ها برای چمپیونات آسیا میباشد که در کشور قزاقستان برگزار خواهد شد.